Салом ба ҳама, хуш омадед ба канали мо. Боз як барномаи нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои барнома дар поёни видео мешавад. Барои пулкоркунӣ начал зарбатҳота интихоб мекунем. дар ҷо мо бояд ки регистратсия кунем. Барои регистратсия кардан аккаунта за регистратсияро интихоб мекунем. дар ҷои электронни поштамона менависонем, парол придумуд мекунем, парол менависонем. Парол 6 ёки 8 рақам парол нависӣ, охирашда якта ё дута ҳарфи калону майда менависӣ ки агар ҳам хел набоша регистратсия намешавад. баъд парола такрор дуюмбора менависӣ, реферални код дошта бошӣ менависӣ, надошта бошӣ наменависӣ. инҷа дута галочка мемонӣ ва инҷа дар галочка мемонӣ сурат пайдо мешавад, верификатсияро мегзарӣ. дар ҷо амуро гуфтесае ки ҳайвоное ки шапка доранд ҳамиёро интихоб кунем. чандтае ки ҳастае дар инҷа. ва ҳозир сета ҳастае, ҳамин якта, дута, сетаро интихоб мекунем. метавонед Google переводчика истифода баред, боисаи Google переводчик перевод кунед. ва некста зер мекунем. дар инҷа ҳам ҳамиро такрор мекунем ва бо ҳамин суратҳое ки ҳайвоное ки шапка доранд ҳамиёро интихоб мекунем, верифира зер мекунем. тамому верификатсияро гузаштем ва дар инҷа барои регистратсия кардан зарегистрироваться-ро интихоб мекунем. тамому регистратсия кардем ва инҷа нависед спасибо за регистрацию. электронный почтамода сообщение омаги инҷа моро гуфтесае ки если ссылка не работает, используй шестизначный код ва хеле код ёки рӯи каги. мо электронный почтамона мекушоем ва ин сообщение омадаг мада дар электронный почта. электронный почтатонро мекушоед, ҳамон ссылкаро мекушоед, тамом регистратсия мекунед. рақам гуфтаги рақама ки пиравад мекунед. ҷое ки проверочный код нависондагӣ, ҳаминҷа ҳамин рақамро ставид мекунем. рақамро ставид карда проверить кода интихоб мекунем. мо аккаунта интихоб мекунем. инҷа мо верификатсияро гузаштагӣ нестем, бояд ки верификатсияро бигзарем. подтвердить личностро зер мекунем, верификатсияро мегзарем. бе ин ҳам мешавад пул кор карда, просто мисол 5-10 та телефон ё компютера истифода бурда наметавонем. агар шумо $50 зиёд кор кунед, дар як рӯз $50 зиёд гирифта намекунед. дар корам нестае ин. виплатиро интихоб мекунем. дар инҷа метавонем пуломона бигирем ва нишон додагие ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. минимал каш $2 ине ки агар шумо гуфтагие дар кашлоки Payer бигзаронед, дар Payer минимал каш $5. ай барнома не худаш ҳамон Payer $5. агар нагзаронед пулут месӯзад. ҳамира бубинед. агар дар Payer гузарондан шидед $5 ки кор кардед баъд бигзаронед. поёнтар дабоша нишон додагие ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. пуломона метавонем дар кашлоки USDT, Metamask, Ton, Litecoin, Bitcoin, Ethereum метавонем пуломона бигирем. поёнтар меоем ози баланси монолай барои ки нав регистратсия кардем. ҷое ки укажите реквизитсию нависондагӣ, ҳамин поёнашда адреси кашлокмона менависонем. ва ина поёнтар меоем ҷамаро гуфтесае ки дар баланси ту пул намереса, минимал каш $2. $2 ки кор кардем метавонем пуломона бигирем. мои устройстворо интихоб мекунем. дар инҷа чанд қадар телефон ёки компютере ки подключат кардагӣ бошад, дар ҳаминҷа нишонаш мекунем. мо метавонем ҳам бо воситаи телефон ва ҳам бо воситаи компютер дар инҷа пул кор кунем. ҳозир ман телефонро гирон кардем ва инҷа нишон додааст ки шумо бо воситаи телефони Samsung пул кор кардасед. чанд қадар телефон компютере ки подключат кардед, дар ҳаминҷа нишонаш медиҳад. ҳозир биё барномаша мекушем, барномаша мебинем чӣ хелае. ва ин барномашай, мо дар ин барнома пул кор кардасем. ҳоло дар баланси моро нишон додааст. агар как виплатита зер кунем, дар сайтиш медурем. обновита зер кунем, обновит мешавад. ҳамиё киштагии ай шумо ва вақте ки ҳамин барномаро гирон кардем ва ҳамиёро ҳамхел гирон мекунем. аввал да ай шумо немхелай киштагӣ ва ина нет сети навист. гиронаш мекуне ки кор кардан гирам. тамом телефонро мемонед дар ягон ҷо, телефон худаш ба таври автоматӣ ба шумо пул кор мекунад. аз тарафи дасти рост угли поён боша, инҷа поддержка дорад. агар ягон чизро нафаҳмиде, метавонед поддержкашда бинависед. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.